хонаи фурӯшӣ дар кӯчаи айнӣ назди чордумаи гардиши фурудгоҳ доми бухору палас духонага мебошад бо масоҳати 55 метри квадратӣ дар 13 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 16 ошона иборат аст. нархаш $70,000 боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. хона бо ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. марҳамат, шурӯъ мекунем. якуму дуюм ҳуҷра тёпли пол дорад. дӯстони азиз, ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақами 97 14 55 15 дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед.